Ина, брат, салом алейкум, я бор дига. Телефона ма хел биги бикшо, ака. Ай куҷо омадӣ, брат? Ё, ай пеши шои метиҳем телефона. Телефона мекушем ай ин тараф. Хоб, шумо, ака, моро дар Ютуб тамошо кунед, ки дар Инстаграм ё ки дар Телеграм ишам бикушем? Ҳам дар Инстаграм, ҳам дар Ютуб, правильно? Хитон, ака, кадом тараф омадем, гуфтем? Ай метро Филатов Луг омадаген акамон. Телефони Samsung Galaxy A56 памяти 12 ба 56 акамон гирифтагиан. Цвети pink меган, ами цветша, яъне розовый. Нигоҳ кунед телефона, чӣ хел, мисол, дизайн дора. Хитон бинед, хай баҳо чен, ягон ҷои таърифш нест. Телефон 50 мегапиксел камера, 5000 мАh батарейка, экран Super AMOLED, 120 Гц телефона кор мекунад. Чанд сум нагирифтага телефона? Чанд сум телефона гирифтен? 36 000 рубл, памяти 12 ба 56, яксола гарантияи магазини Реалфон ва плюси як тега соҳиби ана хеле подаркако мешава. Мебинем, ки подарка як тағамон чӣ мебура. Ин ака, ча подаркаша бигӣ. Хоб, подаркаша мекушоем. Подаркаи акамон буромад якта беспроводной наушники МТ 32. Ин аппарат узои нағзда истифода кунед.